моҳиён пеш аз шикори онҳо. шикорро дар хоҷагии моҳипарварии Исмоил аввали моҳи ноябр оғоз кардаанд. дар ин 2 моҳ хоҷагидорон тавонистанд беш аз 1 тонна моҳӣ бифурӯшанд. ҳоло дубора қасд доранд ба бозор моҳӣ бароранд. мо дар ин хоҷагимон моҳиҳои талсалобик, белямур, сазан парвариш мекунем ки он ба шароити маҳал мутобиқ аст. ҳоло дар Кӯлоб 57 хоҷагии моҳипарварӣ фаъолият дорад. шикори моҳӣ аз тирамоҳ оғоз шуда фурӯши он то баҳор идома меёбад. дар ҳукумати маҳаллӣ мегӯянд сол аз сол шумораи хоҷагиҳо афзоиш ёфта истодааст. як сабаби зиёд шудани хоҷагиҳо бо гӯшти парҳезӣ таъмин кардани мардум мебошад. 107 гектар ҳавзҳои моҳипарварӣ дорем ки аз ин 100 дар 107 гектар 57 хоҷагиҳои моҳипарварӣ мавҷуд мебошад. бо вуҷуди афзоиши хоҷагиҳои моҳипарварӣ баъзе аз моҳипарварон имсол зарари молӣ дидаанд. борону селҳо дар моҳи ноябр ба хоҷагии моҳипарварии Исмоил низ зарар расондааст. хоҷагӣ дар ҷамоати деҳоти зарбдор дар паҳлӯи Кӯлобдарё бунёд шудааст. бо омадани сел оби Кӯлобдарё баланд шуда 30 000 моҳичаро бо худ бурдааст. хоҷагидорон мегӯянд ки моҳиҳоро ба ҳавзҳо тоза сар дода буданд. қарор буд соли оянда ин моҳичаҳо ба фурӯш бароварда шавад. бо вуҷуди ин ҳоло хоҷагидорон дар лаби Кӯлобдарё соҳилбандиро шурӯъ кардаанд. ният доранд баъди соҳилбандӣ ва омода шудани ҳавзҳо дубора ба онҳо моҳича сар диҳанд. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.